чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни наврасон бо иштироки беш аз 200 варзишгар доир шуд. Дар рӯзи аввал сабқатҳо дар 6 вазн баргузор гардиданд: 46, 50, 55 ва 60 килограмм миёни писарон, 44, 52 килограмм байни духтарон. Наврасон бо иродаи қавӣ ва рӯҳияи баланди варзиши ҳунарнамоӣ намуда нишон доданд, ки гӯштин миёни насли наврас чӣ гуна рушд кардааст. Дар рӯзи аввали мусобиқа аз дастаи сух танҳо як нафар Муҳаммадани Солеҳов ба гирифтани мақоми ифтихори аввал даст ёфт. Ин паҳлавони наврас дар рақобати ниҳоӣ вазни 55 кило бар намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ Муҳаммадамин Содирзода дастболу шуд. имрӯз мусобиқа хеле аз сатҳи олӣ гузаштааст. Тавонистам ки панҷарифи худро шикаст дода медали тиллоро ба даст орам. Мо аввал аз шаҳри Узбекистон, шаҳри Черчих будем. 10 рӯз пас аз он як моҳ дар зал тамрин карда ба мусобиқа сафарбар шудем. таваҷҷӯҳи духтарон ба гӯштингирии солҳои охир ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. иштироки онҳо дар чунин мусобиқаҳо нишон медиҳад, ки духтарон низ бо ҷасорат ва иродаи қавӣ ба ин намуди варзиш рӯ меоранд. дар рӯзи сеюм ба шумор меравад ва дар лаҳзаҳои аввал инҷо дидем ки аввалин бори ман дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини миллӣ мебошад ва гуфтани он ҳастам, ки ман тӯли 2 моҳ аст ки дар тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон машқварзӣ мекунам ва имрӯз бо ба даст овардани нишони биринҷӣ хеле хушҳолам ва боварии комил дорам, ки дар дигар чемпионатҳо сазовори мақоми дуюм, якум ва албатта ният дорам, ки дар чемпионати ҷаҳон сазовори ҷои аввал гардам. ман иштирокчии озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ, шоҳномахонӣ, олимпиадаҳои фанӣ аз фани забони англисӣ, беҳтарин донандаи асарҳои пешвои муаззами миллат ва хуллас тамоми озмунҳои ҷумҳуриявӣ мебошам ва ба тамоми духтарон тавсия медиҳам, ки ба варзиш бевосита машғул шаванд, зеро варзиш на танҳо баданро обутоб медиҳад, варзиш обутобдиҳандаи рӯҳу ҷони ҳар як фард мебошад. дар вазни 65 килограмм ду намоянда аз пойтахт Мустафо Раҷабов, намояндаи дастаи Душанбе-1 ва Аҳмад Мисоқов бошад, аз Душанбе-2 бо ҳам даст ба гиребон шуда барои ба даст овардани мақоми аввал талош намуданд. дар натиҷа Мустафо медали тиллоро ба гардан овехт. дар вазни 71 килограмм бошад Умар Алиев аз дастаи Душанбе-1 бо мағлуб намудани Ибодулло Олимов намояндаи хатлонду зинаи якумро аз они худ кард. нерӯсанҷии Азмиддин Давлатбеков ва Саёд Давлатов барои унвони қаҳрамонӣ ба фоидаи Азмиддин аз дастаи Душанбе-2 ҷамъбаст шуд. бархе аз иштирокдорон аллакай бори сеюм аст, ки унвони қаҳрамони Тоҷикистонро дар риштаи гӯштингирӣ ба даст меоранд. Анасҷон Исуфалиев, ки аз ноҳияи Ховалинг аст ва дастаи Душанбе-2ро намояндагӣ мекунад, дар 2 вазн бори сеюм медали тиллоро соҳиб мешавад. Мафсуф ба осонӣ дар финал Муҳаммадёсин Сулаймоновро шикаст дод. ман 3 маротиба дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори медали аввал гаштам ва аввалин мусобиқае ки ман дар чемпионат иштирок кардам вазни 78 килограмм буд ва 2 маротиба дигар дар вазни 86 килограмми минуса ва ман ҷои аввалро ишғол кардам ва ман дар зери роҳбарияти Аҳмад Минҳоҷов дар ноҳияи Ховалинг машқу тамринҳои худро идома дода истодам ва мехоҳам, ки дар қаҳрамонии ҷаҳон ва дар олимпиада иштирок карда парчами ҷумҳурии Тоҷикистони худамро баланд бардорам. дар вазни ҷамъи 86 килограмм бошад Темуршоҳ Вазировро касе натавонист мағлуб созаду мақоми аввалро ин паҳлавон моли хеш сохт. Темур дар финал Идибек Лоиқовро ноком намуд. миёни духтарон дар рӯзи дуюм танҳо як вазн буд. Фотима Исанбаева аз дастаи хатлонияк Нозанин Шоеваро нагузошт то қаҳрамон шавад ва худ соҳиби мақоми аввал шуд.